ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳроне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастед. Парвардигор ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. дӯстони азиз, кадоме аз шумо мушкилии ҳуҷҷат доред ва мехоҳед ки барои ҳуҷҷатҳоро аз нав кардан ба сарҳад ба границаи Қазоқистон гузаред, аммо барои шумо беҳтарин ронанда лозим аст. хуб, акаи Насимҷонро тавсия медиҳам ки ин бародармон тӯли 10 сол мешавад бо ана ҳамин кор машғул аст. то имрӯз ҳеҷ шикояте аз болои ин нашудааст, зеро ман худам бо ҳамроҳи ана ҳамин бародар ба сарҳад ба граниса баромада омадам ва ин бародармон бо номи як марде ки бо номи ҳоҷӣ Боҳирҷон ки дар хизмати мардуми Тоҷикистон аст, дар сарҳади границаи Қазоқистон бо ҳамон шаҳрвандони Қазоқистон бенавбат шуморо ва кори шуморо ҳал карда баъдан ба ҷои зистатон мерасонад. аввал худо аз номи шабакаи мо саломаш гӯед ва бо ҳамроҳи худаш суҳбат кунед. иншоалло ҳар проблемае доред, ҳар мушкиле доред, аввал худо баъдан ин бародармон сабаб мешавад. хуб, тавсияи ман баҳри шумо акаи Насимҷон шабрӯз дар хизмати шумо ҳаст. аз номи шабакаи Корвони Умр ва аз номи бародараш Абу Мудассир. худованд нигаҳбони ҳамаи ғарибон бошад. амин.